ассалому алайкум дӯстон, бародарон, подписчикони муҳтарам, шербачаҳо ва бародарои ғариб. Созаи хубен, саломатитон созай. Имрӯз 25 сентябри соли 2024 навор кардам баҳри шумо. Рости гап навори имзон беҳад навори хуб мегзара. Тамошо кунен, роҳат мекунен. Дар як ҷои бароҳат сика бизанен, як чойи гарм ё кофеи талхаб тайёр кунен бизанен, тамошо кунен навора дӯстон. Хонавон сар мешавад аз 115 000 сомонӣ ҳаст то 430 000 сомона меҳкуна хонаро равон кардан. имрӯз ман пешкаши шумо мегардонам, пешкаши бинандагон мегардонам. бародаро тамошо кунен. Агар шумо ҳам дошта бошед хона, мошин, замин барои реклама дагузоштан, дар ин рақамҳои рӯи навор метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. Дар навори оянда насиб боша мегирам хона, мошини ва замин шуморо реклама гузорӣ мекунам. ин ҳамин рақамҳои мо ҳай. марҳамат, ҷелантона бибинед. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бор равон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. Бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. Ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. Ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз. Касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми техникаҳо аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хел устуҳо дорен, акай Рустам дар ватсапшон нависен аз номи канали ютуби Савдо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. навниҳоле дар ютуб ба номи DH Academy. дар ин канал зиндагии ашхоси муваффақ ба шакли мухтасар ва ҷаззоб баррасӣ мешаванд ки тамошои онҳо ба шумо илҳом мебахшад. шаърҳои ахлоқию маънавӣ ки боиси таскин ва оромиши шахс мегарданд. омӯзиши забони англисӣ ҳамагӣ дар 16 дарс. дар ин 16 дарс кафолат дода мешавад ки шумо бо забони англисӣ гап мезанед ва дар оянда боз ҳам наворҳои муҳимтар ва корбурдитар дар зиндагиро тақдиматон хоҳем кард. рушди ин навниҳол аввал ба яздони пок ва баъд ба дастгириҳои шумо азизон вобастагӣ дорад. танҳо кӯмаки ройгони шумо дунболагирӣ кардани мо аст. эълони якуми имрӯзамон. эълони якуми хонаи фурӯши дар шаҳри Душанбе бардоро, ноҳияи Шоҳмансур мега, маҳаллаи Хуварон. нархиш 420 000 сомонӣ мега. боз муомила дора. аз номи канали ман занг бизанен, иншоалло ки шумо да бо арзон мекунам. мета 9 километр 3 сотиқ ҳаҳои бардоро ҳамон тарафо 3 сотиқ ҳамагӣ 4 дар хона 130 метри квадратия. рақамош 31 11 94 28. и телефони дастиша. ватсапш 933 33 13 04. ида ватсап дора. метавонед ки ҳатман муроҷиат кунед аз номи канали ман. масъалаи обу свет проблема нестай. хулас хонаҳо 4x5 5x5 амхеле ҳастанд. мактаб, масҷид, мағоза назди киштай, маршруткаҳои 36 ва автобусҳои 37 мерава ҳамон тарафо. ба эълони диимон мегзарем. эълони диимон беҳад эълони хубай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисорай, деҳаи Уртабуз, 2 сотиқ замин, дар хона яктайга падбал дорад мегам якамон. гирдаш хишроак маҳкам кааги, мақсад шарт шароит барои зиндагӣ кардан мешавад. дар он стяжка каагиай не ки сафед кааги нестай. шкаторам заагия бардоро 115 000 сомонӣ мега. боз муомилааш аз номи канали ман. рақамон 185 73 71 72. ҳам ватсап ҳам дастӣ 005 77 77 62. обу свет дора. наздикишта мактаб, аптекаам ҳастай. якамон да занг мизанем, боян ки
номерота аз автотавия гирифтам. Хулас хонара баги ягон сумша бигзар мақсад. занг занем муомилааш аз номи канали Маҳай. Марҳамат ҷалантона бабине бардоро. ба эълони сеюм мон мегзарем. эълони сеюм аз ҳисобе ки наворш дарозтар буд, барои ҳамин камтарак давондам хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ. ҷамоати Лоҳур мега 5 хонагай 3 сӯти хабардоро дар навор хайхтон дидестен. нархаш 410,000 сомон мега. бо тамоми чизи чораш дода мешавад пеши мошин бозор дай. 410,000 сомони рақамон 100 01 4646 ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. аз мошин бозор ба хонара 300 метр раҳай. якта магазин ҳам дорум мега. хонада дар ду ҷош об ҳастай. яъне ки аз ду тараф об дорем мега. подвал дора, хулас криша зайги. хона ҳуҷҷат дора. боз як хонаи заминӣ, пешашта мактаб, бомгоҳи тиббӣ ҳастай ҳам тарафода. дӯстони азиз, майли барзами ҳамаи боз як кули 8 тоннаган дорад. инаҷа магазинша хахтон дидестен дӯстон, бо тамоми чизи чораш. хулас занг бизанен, муомила кинен, боз ягон сум дига шумода мегзара. агар ки зуртон бираса марҳамат. хона састаянш хай ҳаме хелай бабинен, як желантона баъд зангш бизанен. ба эълони чорумон мегзарем. инак эълони чорумон хонаи фурӯшӣ дар 5 бардораи 5 бисёр. хона вообще капекай 90,000 сомонӣ мега. 3 комнатагай 20 сотиқ замин. ҳолатиш нормали ба шарт-шароит барои зиндагӣ кардан мешавад бардоро. 90,000 сомонӣ боз муомила. рақамош 005 11 38 35 ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. ноҳияи 5 хонаи тайёр. хона тайёра шербача медрои зиндагӣ мекунӣ. 3 комнатагай 20 сотиқ. масъалаи обсвязиш гуфтестам ки проблема нестай. хулас маълумотои дигарша ҳамин рақамода занг бизанен, муроҷиат кинен, рафта хонара ай пеш бибинен, документашам проблема нестай. чахчуқа кинен. панҷум эълонмон. эълони панҷумон хонаи фурӯшӣ дар Варзоб. дарунаш хашр евро ремонт кайгай. чизи чораш нормална. 3 комнатагай 25 сотиқ бардор беҳад заминиш каломдаст. ҷамоати Чорбоғ. Варзоб ҷамоати Чорбоғ. нархаш 175,000 сомонӣ. хонара мебинӣ вообще бомба кайгай. участкаш калнай хуласига бардоро. дасета бардоро бошан агар метавонен ки пул партофта бигирен. 175,000 сомонӣ боз муомила. рақамаш 91 03 07 74 ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. ҷамоати Чорбоғ. ду тайга подвал дора. 50 сотиқи дига замин ҳаста мега. ду та оғил забор дарахтҳои мевандиҳанда. ай терминали Чорбоғ 11 километр то хонара мега. срочно фурӯхта мешавад. масъалаи маблағ камтарак дар курдаст. барои ҳамин мега савдош кардестем. успед кине бардоро. шашум эълонмон. эълони шашумон хонаи фурӯшӣ боз дар 5 иш 5 комнатагай бардоро. 30 сотиқ замин. ира бигири агар намесӯзӣ. деҳаи сомонӣ ду меган 150,000 сомонӣ. бардорои хеле нарх навора фақат автотаве шумо да ёфта метавад. рақамош 002 33 08 40 ҳам WhatsApp ҳам дастӣ. ҳама шарт шароитош хуб. медрой мега зиндагӣ мекунӣ. адрес Мирзоянс деҳаи сомонӣ д 8 гектар чарогоҳ дора. боз ҳамаш якҷоя ҳай бардоро. ина марҳамат дӯстони азиз. ҳавлиш стяжка надора хай шебен рехтагай. дарунаш инамехел хонара 5 комнатага 30 сотиқа замин иш шутка нестай бардоро. марҳамат занг бизанед. масъалаи обсвязиш усунша хитон бипурсед. ҳафтум эълон монда мегзарем. инак эълони ҳафтумон хонаи фурӯшӣ дар Гулистон Қайроқум мега. касоне ки шинайда боша агар некунем бардоро дар тарафҳои Қайроқум як комнатага дар дим этаж аки сексияй 44 метри квадратӣ Баҳористон ҳам тарафо 140,000 сомонӣ. дар навори пештараки возгузаштагида 150,000 сомонӣ
5 комнатага 30 сотиқ замин вай. Ира нархаш 140,000 сомонӣ. Рақамон 111 22 срочно фурӯхта мешавад мега. Масъалаи обу свет проблем нестаин наздикишта мактаб, масҷид, мағоза, аптека ҳамаш ҳаста. Хулоси гап харидори конкретни боша боз муомила мекунад. Документош 100%. желаниятона бабинам марҳамат. 8 элонмон. Элони 8 хонаи фурӯшӣ дар Хуҷанд. Як комнатага неги цекалния бардора 28 метри квадратӣ. Нархаш 178,000 сомонӣ. Боз муомила дорад. خلاصی گپ بارداره خوجندی اگر شما باشین همینجا در کامنتر بنویسین که ما خوجندی و همینجا هستیم. 178,000 سومانی باز معامله داره. خلاص رقمونه 128 02 89 89 هم واتساپ هم دستی. در 12 میکرورایون بارداره. خلاص سیکلنی تاش مسئله آب سویش پرابلم نسته. نزدیکیش در مغازه اپتیکا همش هسته. الانی نه هم مانده میگذارم اینک ای الان بسیاری ها دا محخول میشوند نکی به نظرم کم ترک نرخش گرانبها. خونه فروشی در شهر دوشنبه طرفی ودن اساسته بردارو خیلی اختون بها بتین خونه را ببینین حالتش چخلای سستنش چخلای اختون دا محخول میشه باز 290,000 سومانی میگه پولی مایده نیسته. رقم 553 55 39 39 هم واتساپ هم دستی. حوالی در طرف ودن اساس پشت چستی سوراب راهی کلپیسته. آب سویچ پرابلم نیسته همه وقت هست. همه حجت را داره. خلاص 3 در خانه حمام کخنی آشخانه انجام خانه با تمام صنعتش. خلاص واریانت های علیشی را میبینه میگه کمتر بلندی نیمه های یعنی که خانه کمتر بالاترک دای برداره تو در خانه را میرانه که ماشین به هر جای خوبای بهوده زنگ نزنین کسانی که مقصد خریدار نباشن. واریانت های علیچی را میبینین میگه سروش مبلغ در کورای سوداش میکنم. بعد 10 اعلان مون میگذاریم. اینک اعلانی 10 مونم آدم محخولای خانه فروشی در خوجند. ایش ده تجای نکی 3 کامناتا داره برداره. مقصد حاجت خانه انجام خانه پایانده. нархаш 288,000 сомонӣ. 3 комнатага 6 сотиқ замин. агар откурям карда меша. хулас хона ра хитон дидесен баҳош бутен. рақамон 127 79 91 98 ҳам ватсап ҳам дастӣ. масъалаи оби свети иям проблема несте. хулас наздики идам мактабам ҳаст, масҷидам ҳаст, аптека, мағоза. خلاص کنکریت اگر خریدار باشی میگه زنگ میزنه میگه بیا خانه رو ای پیش ببین. بعد باز ما نمیکنیم. یوراریمون که اگه درونش خلاص مسئله آب و سویچ پرابلم نیست. 11 اعلانمون. اعلان 11 خانه فروشی در جلالدین برخی رومی. یک کامناتاگا در دیم اتاج. یم سکسیای برداره در دیم اتاج. 32 метри квадратия нархаш 190,000 сомонӣ боз муомила дорад. рақамош 31 11 10 16 ҳам ватсап дорад ҳам дастӣ. дар димэташ хулас мактабам ҳаст. як тайга садик ҳаста мега бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. бо арзонам мешавад. ина марҳамат шербачаҳо طرف جلالدین بلخی رومیدای 32 متری کвадратӣ будааст 190,000 сомонӣ. масъалаи обу сӯяш проблем нестай. документашон 100%. ба эълони 12 мон мегзарем. шербачаҳо агар наворам камтарак дароз бошад дар комментария бинависен ки навор дарозтарай ё ки агар калта бошад бигӯен ки навора боз дарозтар ки. хонаи фурӯшӣ дар Турсунзода. иш як комнатага 7 этаж 46 метри квадратӣ дар 4 микрорайон. нархаш 235,000 сомонӣ боз муомила дорад шербачаҳо. рақамо 880 15 35 35 ҳам ватсап ҳам дастӣ. срочно фурӯхта мешавад. 4 микрорайон бардора 7 этаж дай. ай поёни хушрак сурат гирифтагиай хулас
дар наздикиш мактаб, садик, ҳатто ки бассейн ҳам ҳастай. Аптека ҷош беҳад ҷои хубай. Баландида связ боз хубтарак мешава агар касе ки интернет бикова. Марҳамат, масъалаи связ проблема нест. Документашам 100%. дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, меҳмонҳо, агар шумо ҳамин навори маро тамошо карда бошед, як донаи лайка фаромӯш накунед, қатъи подписатсия. саҳми хитона бигзоред дар ҳамин канали Авто ТВ. рақамҳои моро дидестем бардоро. Метавонед ки мисли ҳамин инсонҳо барои рекламагузорӣ занг бизанем ода 970 охираш 37. WhatsApp, Telegram имо ҳастай. чӣ молу маҳсулоти дошта бошад, агар хона боша, мошин, замин, бо маълумотош, суратоша равон кунен. дар навори оянда мегирем рекламагузоритон мекунам. то наворҳои оянда, худованд ёру мададгортон боша. панотон ба худо.